салом алейкум, тамошобинони азиз, апа ухарои меҳрубон. Распаковка имрӯз аз ҳама чизи дӯст медоштаи ҳамаи занҳо. Тиллоро ҳамаи мо шумо дӯст медорем. Ма барои худма барои конференсияи Москвам чӣ гирифтам? Ба киртаи национални миллӣ браслет кати чалаш гирифтам. Ҳозир распаковка мекунем. Пеш аз оне ки распаковка мекунем, мехоҳам ба якчанд саволҳо ҷавоб диҳам. Ой Саида даи видео чалата нишон додӣ. Ой Саида, тиллора ту нав дидӣ? Ма действительно тиллора нав дидестам. Ма надоштам тилло. Ма до Фаберлик ягон тилло надоштам. Мара очаам ё тилло када будан, не ки дар мушкилиҳои зиндагӣ фурӯхта будем шона. Фақат бижутерия доштам, агар бояди шумо боша. Ҳозир ки дорум мекунам, бароям ки мара судид накунед, ма дӯст медорам тиллора. Ма фикр мекунам ҳамаи занак тиллора дӯст медора, украшениро дӯст медора. Ва дар ҳамин бизнес мо ай ҳама чизи азиз барои ҳар як наставник чие? Команда. Ва имрӯз беҳтарин тӯҳфаҳо танҳо барои командаи Саида Раҷабова, тӯҳфаҳои пулӣ, набори кастрюли омез, як гала тӯҳфаҳое ки рӯи экран мемонам, бубинед. Ҳамаи ҳамин барои шумоа, духтаракҳои командаи азиз ва шахсоне ки то ҳол пайвастшаги нестен дар Фаберлик. Шумо просто метонен ки номнавис шавен, чизои дар коритона харидорӣ кунен ва иштирокчии анамин директорский розыгриши мо шавен. Биёен ака распаковка мекунем. Нархаш 84 000 рубл, 9 грамм под заказ. Любой ҷои тиллофурӯшҳо бурен, любой ҷои тиллофурӯшӣ ва шумо заказ кунед. Ман ҳамихе кардам. Ҷои тиллофурӯшӣ рафтам, размерҳои дастма гирифтан, заказ кардам, гуфтам мада ҳамахали браслет кати чалаш дар корай, 2 рӯзаи конференсия ҳар 2 рӯз дар киртаҳои миллӣ мепӯшам. Во навхали браслет гирифтам, ишак маҳкам карда наметонам, нежнякай 84 000 рубл, тиллои 585, 9 грамм. Во под заказ мешава, бо камтар қимат мешава.